бошад, баъд нашод батл бошад, қати парини нилуфар бромадани будем, как всегда ба фикрам бова иҷозат надод. Лекин ният ба ҳаст. Оиди ралик чӣ гуфтани? Оиди Вай хеле ки гуфт ки 5000 қатиш биёрад. ма Комментировать кун ами чиза ки. من گدایی بگو چی تو گدایی بگو شوم تابی не рости гап ба наздикӣ ту яхе шумо буд вай телефон кардем зулайхое гуфтем биё, гуфт ки 5000 дия ҳамин ким чихе ралик ба монандӣ дорад нашод бо чӣ буд унҷа 5000 شما Не оиди ралик ва 5000 сомоне ки вай талаб кард чӣ гуфтани ту? хавай ҷуб Вай меарзад ба ҳамун 5000 сомон ё не? он кас танги 5 дирама дорад не و یک دیرم دارم 10 дирам даст анамин нархи ту ралик мана анамин нархи ту омадӣ суғд ва гам мезанӣ не минуси ҳамин 5 дирам нарха Фаҳмо. номуши Агар ба шумо